нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. барномаҳои Сорбон Сафаров. видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагиянд, пеш аз ӯ саволҳоро ҷавоб додан. як саволе ки беҳад дар ҳамин видеоҳои ман вақтҳои охир бисёр шудагияй. савол оиди бисёрзанагияй. яъне ки оиди бисёрзанагӣ ман фикр мекунам ки барои чӣ ҳамин савола додастиянд мардум. яке аз номзадҳои интихоботи президентӣ дар пешниҳоди худаш қайд кардагияй ки агар ман бисёр овоз бигирам ва агар ман президент бошам, бисёрзанагира яъне дузанагира дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат метиҳам. ва ҳамин чиза баъзан нафарон нодуруст фаҳмидияну қайд кардагиянд дар комментарияҳо ки оё дар ҷумҳурии Тоҷикистон дузанагира иҷозат доданд, оё қонун буромад ки дузан бигирӣ. умуман дар мавриди дузанагӣ мақсад саволҳо додастиянд ки ҳамихели қонун буромада ё ин ки не. бародарони азиз, шумо ин чиза нодуруст фаҳмидем, чунки дар инҷа мо мегӯем ки яке аз номзадҳои президентӣ дар халқ пешниҳод кардагия ки агар ки ман президент шавам ва дузанагира иҷозат метиҳам. лекин мутаассифона номи ҳамун номзад дар хотирам нестай. ба фикрам худтон медонен аллакай ҳамин одамое ки савола додагиянд медонен гап дар бораи чӣ рафтаестай. вале хеле қонун буромадагӣ нестай. дузанагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле ки пеш дар кодекси ҷиноятӣ омадагӣ бад, яъне маънай то айни ҳол дузанагӣ ё бисёрзанагӣ маън шидагӣ, маън кардагӣ бидан ай вақташ. ҳозир мо ба шумо модаша мегем ва мефаҳмонем ки чӣ хеле ҷавобгарӣ дорад. мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 170 омадагие ки бисёрзанагӣ ё дузанагӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон маънай. қисми якумаш ҷарима дорад. ҷарима карда мешавад ба андозаи 1000 нишондиҳанда. шахсе ки 2 зан дора ё ки 3 зан дора 1000 нишондиҳанда ҷаримаш мекунанд ва дар ҳолати пардохт накардани ҷарима 2 сол корҳои ислоҳӣ таъин карда мешавад. яъне 1000 нишондиҳанда дар бар мегирад 58000 сомона. як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомон ва 1000 нишондиҳандаш 58000 сомон мешавад. шахсое ки бисёр зананд ё ки дузананд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мутобиқи моддаи 170 кашида мешаванд. мегзарем ба қисми комментарияҳо. Лос Official навистад: акай Сорбон сози хубӣ, ака нашод як чӣ дига гап мезадем. касоне ки нав ҳамин сол дар донишгоҳи Россия дохил шидагиянд, мутобиқи қонуншон, фармоншон буромадагияй, метавонанд ки дар иҷа қабида барандшон хизмат. як ҷавоб медодем. дар ҳолате ки шумо дар давлатҳои хориҷа номнавис карден, яъне ки экзаминотонро спориден, гузаштен ва фармони донишҷӯии шумо буромад, дар ин ҳолат агар ки шуморо анами ба хизмат даъват кунанд ё ки дар раҳрӯ аблава дастгиртон кунанд, шумо бояд ҳамун справкаи донишгоҳтон дар дастон бошад. яъне шумо ҳозир гуфтаистед ки аллакай фармони донишҷӯии мо буромадагия ва ба сабаби раҳо маҳкам будан шумо сафар карда наметавонед сари вақт ба ҳамун давлате ки дохил шудагиен. ба ҳамин хотир ба ҳар куҷое ки документ споридагиен, дохил шудагиен ва фармонтон буромадагия, шумо ба ҳамунҷа муроҷиат мекунед. ба шумо як маълумотнома роӣ мекунанд, ай ҳамунҷа через факс равон мекунанд маълумотномаро ва дар ҳолате ки дар инҷа шуморо барои хизмат даъват мекунанд ё ки дар раҳрӯ ғамтон метиҳанд, дар ҳамин ҳолат маълумотномаи ҳамун донишгоҳа шумо нишон метиҳед ва ҳичитон намегӯянд. Руслан навистад: ако салом алейкум, бахшиш мегуфтен хизмат чанд вақт аст ва ба ҷои хостаи худи шаҳрванд мемонанд барои хизмат ё не, ва баъди хизмат чӣ ҳуҷҷат ё шаҳодатнома метиҳанд ба шаҳрванд? баъд аз хизмата буд кардан ба шумо билети ҳарбӣ метиҳанд, яъне ҳуҷҷати ҳамун ҳарбӣ ки шумо тӯли 2 сол хизмат кардед ва чанд вақт аст дар назар доред. агар солшро дар назар дошта бошед, дар инҷа хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тӯли 2 сол адо бояд карда шавад. дар ҳолате ки худат мегӯй ба ҳар ҷое ки дилхоҳ бугӯй тара мебаранд,
бародари азиз, мутаассифона хеле гап нестае ки ту ҳар киҷоеро худат интихоб кунӣ, бугӯӣ ман ҳаминҷода хизмат мекунам ва туро ҳамунҷо баранд. Тақсимот мешава ва ба киҷое ки равон кунанд ҳамунҷода хизмат мекунӣ. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. Пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. алиҷони ошиқ нависай: ака агар ай хона як кас дар хизмат бошад, дуюм одама бом мебаранд ай ҳамун хона. дар ҳолате ки шумо агар зиёда аз ду писар бошед, дар ин ҳолат яку якбора метавонанд ду каса ба хизмат даъват кунанд ва дар ҳолате ки шумо ду писар бошед, то якташ аз хизмат наёяд, шахси дуюмша ба хизмат намебаранд. зайниддин нависай: хай созай, хизмат накардагиҳо бираванд хизмати модар ватана кунанд. 2 сол, 24 моҳ, 104 ҳафта, 730 рӯз, 17520 соат, 105200 минут. мо 5 моҳ шуд хизмати модар ватана буд кардем, омадем шукронаи Аллоҳ ҳозир хизмати падару модар дем. инаи бародармон то рӯз, соат, минуту ҳамаи чиша ба дариҷа қайд карда ки бирен ҳамин қадар вақт хизмат кунем. муслим исламов нависай: братан, да юрист монанд нести, чӣ хабаре дар интернет мебирояд, ту ҳамура а интернет мода хондести, ай ту блогери зур биромадеса, юрист не. бародари азиз, як савол дар худат ки ту юрист гуфта чиро мефаҳмӣ ва киро дар назар дорӣ. хоҳиш мекунам ба ҳамин саволи ман тарам ҷавоб те дар комментария ё ки дар инстаграми ман бинавис. рустам нависай: граница байни қирғиз ва тоҷикистон кушода бошад ё ин ки не? мутаассифона ҳоло кушода нест бародар. баёдӣ нависай: салом алейкум ака, созен иншааллоҳ саломатиҳо ҳаматарафа хубай. рақаматона менависен, агар бигӯен савол дошта бошен инстаграм да нависем, ман инстаграм надорум ака. бародар метавонӣ дар поёни ин ҳамин видео саволтона дар ҳамин ҷое ки ҳозир ҳамин суханта навистай, саволта менависти, саволта мехондум. Курганский нависай: чӣ ба худат намераи хизмат? Туда чӣ ҳуҷҷат дар кораи ма? Военни билет. ҳамин чӣ ҳуҷҷате ки барои хизмат дар кораи бародар ман ҳамаша дорам. ай тарафи донишгоҳ, ай тарафи ҳамин военни билети гуфтагитам, ай тарафи звания дар назар доштагитам, ай тарафи оиладорирам, ай ҳама ҷиҳат бародар ман ҳамин ҳуҷҷатҳоро дорам. аслиддин нависай: ассалому алейкум бародар, ҳоло дар байни ҷавонҳо корчазанӣ бисёр шудестай ва чихеле ки мебинем дар интернетҳо ҳар рӯз суратҳошона мепартоянд. ҳамин корчазанӣ ё ҳамун сурат мепартофтагиҳо чӣ тааллуқ дорад ё чӣ хел ҷавобгария? ҳамира ба мо камтар фаҳмонед, чунки мо намедонем барои чӣ одаморо хеле кардестиянд. ҳамира ба мо пурратар оддӣ карда фаҳмонед. аввалан ки бародари азиз, корчазанӣ дар ӯ чизи гуфтагии ту дохил намешавад. корчазанӣ аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад. мутобиқи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қисми 3, яъне моддаи 237 дар бораи авбошия, хулиганства ва қисми 3-имаш ана ҳамин кирдорҳое ки ба амал меоранд бо предметҳои силоҳ ё ба монанди силоҳ ва ин модда ҳамин чизора ҳамаша дар назар дорад. корча, силоҳ, кастет, дубинка, умуман чизе ки дар ҷанг истифода мебарем дар ҳамин моддаи 237 қисми 3 дохил мешавад ва ин аллакай аз озодӣ маҳрум карда мешавад. ягон намуд ҳабси маъмурӣ ё ки ҷарима надорад қисми 3-имаш. ва ин чизеро ки ту гуфтесай, одаморо қапида бурдест, яъне суратҳошон биромадесай, ин аллакай дар моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дохил мешавад. кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ 460 моддаш дар бораи майдаавбошия, яъне барои тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардан. мисол дар раҳ рӯ ягон духтарака гап метиҳад ё ягон духтара ғам метиҳад ё ки дағалона дар ҷои ҷамъиятӣ рафтор мекунад, доду вой мекунад ё дар ҳолати мастӣ дар ҷои ҷамъиятӣ халалдор мекунад, ба анами хотир ӯвора дастгир мекунанд, ҳабси маъмуришон мекунанд. тӯли 1 ҳафта ё ки 10 шабона рӯз ё 15 шабона рӯз ҳабси маъмуришон мекунанд ва суратшон мегиранд, суратшона дар интернет мепартоянд ки ан ҳамин кирдорҳо ҷавобгариш ҳамин гуна. бародари азиз, ба ҳамин хотир ин чиз ҳозир ки худат қайд кардӣ ба ду модда дохил мешавад. якумгӣ гуфтагид моддаи 237 ҷиноятӣ ва дуюмгӣ гуфтагид моддаи 460 ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ.
тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша, саволтона метавонед дар Instagram ё ки поёни ҳамин видео ба мо равон кунед. Дар канали Юрист CJ обуна шудана фаромӯш намекунед ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.